хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 23 сентябр дар Паём ТВ. То 16 сентябри соли ҷорӣ дар Тоҷикистон беш аз 888300 тонна ғалла ҷамъоварӣ шуд. Ба иттилои дафтари матбуоти Вазорати кишоварзии Тоҷикистон, майдони умумии кишти ғалладона дар тамоми 4 минтақаи кишвар, вилояти Хатлону Суғд, ноҳияҳои Тобеи Ҷумҳурӣ ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 304003 гектарро ташкил додааст. То санаи зикршуда, аз майдони 286220 гектар, аз ҷумла дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 2167 гектар, Суғд 95891 гектар, Хатлон 139551 гектар, Душанбе 710 гектар ва ноҳияи Тобеи Ҷумҳурӣ 47881 гектар ҳосили ғалла даравида шуд. Дар маҷмӯъ аз 888395 тонна ғаллаи ҷамъоварӣ шуда, 713786 тоннааш гандум аст. дар ҳамин ҳол Вазорати кишоварзӣ аз ҳаҷми ҳосили картошка, ки имсол дар майдони 32158 гектар киш шуда, аз майдони 16218 гектар картошка ҷамъоварӣ шудааст, хабар медиҳад. То 16 сентябри соли равон аз ҷониби деҳқонони ҷумҳурӣ 337788 тонна картошка ҷамъоварӣ шудааст. пас аз эълони сафарбарсозии ҳайати захираҳои ҳарбӣ дар Русия, арзиши билетҳо аз Русия ба Тоҷикистон ба маротиб боло рафт. Аз ҷумла рӯзи 22 сентябр дар онлайн сервиси aviasales.tg билет ба яке аз хатсайрҳои ширкати ҳавопаймоии Уральские авиалинии бо масири Москав-Душанбе 101755 рубл, зиёда аз 17000 сомонӣ нарх дошт. Билети арзонтарин аз Москав ба Душанбе рӯзи 22 сентябр дар хатсайрҳои ширкатҳои ҳавопаймоии Уральские авиалинии ва Нордстарт дар ин сервис 39722 рубл зикр шуда буд. Дар ҳамин ҳол сервис нархи билети ширкати ҳавопаймоии Somon Air 24545 рублро ташкил медиҳад. нархҳо ба хатсайрҳо на танҳо аз Москав ба Душанбе, балки аз дигар шаҳрҳои Русия низ тағйир ёфтаанд. аз ин рӯ 2 рӯз пеш аз Екатеринбург ба Душанбе 10-11 рубл нарх дошт. агар 2 рӯз пеш билет аз Екатеринбург ба Душанбе 10-11 рубл нарх дошт, пас имрӯз онро ба 46000 рубл ёфтан мумкин аст. нархҳои билетҳо ба кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил дарҳол баъди чанд соати эълони қисман сафарбарсозии ҳайати захираҳои ҳарбӣ тағйир ёфтанд. дар давоми як шабона рӯз ҳамаи билетҳо ба Дубай, Ереван, Остона ва Истанбул барои рӯзҳои наздик харида шуда, талаботи зиёд ба 10-15 баробар болоравии нарх ба ин самтҳо боис гардид. шаби 21 сентябр нархи билетҳои ширкати ҳавопаймоии Red Wings аз Москав ба Ереван аз 16000 рубл сар мешуданд. ҳоло аллакай то ба 155000 рубл расидаанд. Тоҷикистон ва давлати Кувайт дар пайи ҷаласаи севуми комиссияи муштараки байни ҳукуматии Тоҷикистон ва Кувайт оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва илмию техникӣ, ки рӯзҳои 19-22 сентябр баргузор шуд, чандин санадҳои дуҷониба ба имзо расониданд. ҷонибҳо ёддошти тафоҳум байни хадамоти авиатсионии Тоҷикистону Кувайтро, ки имкон медиҳад байни пойтахтҳои ду кишвар парвозҳои мунтазамро фароҳам меорад, имзо карданд. ҳамчунин ҷонибҳо ҷалби сармоя ва технологияҳои пешрафтаи Кувайтро барои татбиқи лоиҳаҳои иқтисодӣ дар Тоҷикистон, аз ҷумла бунёди зербинои нақлиётӣ ва коммуникатсионӣ, бунёди корхонаҳои муштараки саноатӣ, таҳкими ҳамкориҳо дар соҳаи энергетика муҳим донистанд. илова бар ин, дар бораи гидроэнергетика, омӯзиши конҳои нафт, содироти меваю сабзавоти тару тоза, меваи хушк ва оби ошомиданӣ, бахусус афзоиши содироти маҳсулот таҳти тамғаи ҳалол аз Тоҷикистон гуфтушунид шуд ва санадҳои лозимӣ ба имзо расиданд. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллии сомонӣ барои имрӯз 23 сентябр муқаррар намуд. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши пули русия дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16 сомониву 55 дирам қимат дорад. 100 доллари амрикоӣ баробари 1023 сомониву 61 дирам аст. тибқи иттилои Бонки миллӣ дар бозори арз 100 евро 1009 сомониву 79 дирам нарх дорад.
нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures London $90.50 муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightspeed Oil New York $83.58 муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз $1671.74 барои 1 унс таъин шуд.